Ҳамдиёрони азиз, салом алейкум. 16 сентябри соли 2025 қарор дорем дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Бағалак, хонаи ака Абдулло. Дар назди ака Абдулло ин Соли 2023, 24. 23. Як хадра, ду хадра ай хонаи шумо гирифтем, овардем, якҷоя ҳамҷода пайванд кардем. Ин чӣ? Ин грейпфрути зард. Яъне бардори ҳардуша. Ҳамдиёрони азиз, аб зард мешавад грейпфрут. Зард мешавад, ай баргаш фарқ мекунад. Мана, хеле барг дора, бо инҷо як сурати дилам дора, ба ҳамин баргаш ин фарқ мекунад. Ин бениҳоят ҷудо ҷудо, бениҳоят обдори зур аст. Ина обашро менӯшед, роҳат мекунед. Риштаҳои ҳамона тоза карде, агар вақти истеъмол карданда ҳами риштаҳоша тоза. Ришташ дар дарунаша? Риштаи дар раги дарунаша. Ана ҳам вақте ки, мисол, ҳамн ранги тилими харбуза борин ки ҳаста, риштаҳоша тоза мекунем. Мисол, хеле бо, мисол, бамаза ҳам ҳаста. Ҳамдиёрони азиз, мана бо ин роҳи хӯрданашро нишон додан ака Абдулло. Бо мана инҷадан будааст. Ака Абдулло, як нишон тиҳед инҷашам. Мана инҷадан ҳаст. Дар хонаи ман, модариаш дар хонаи ман аст. Яъне як нишон тиҳед. Ҳар якташ нимкилоӣ шудагӣ, як кило ҳам мебурояд, калон шавад. Чор дона дар як ҷо ҳаст. Як хадрада чорта бастага. Ҳама ҳеҷ набошам, қариб як килои мумкин оянда, мисол, то як мумкин ай 500 грамм болотар, то як килоро мумкин. 500 грамм албатта зиёд мешавад. Ҳамдиёрони азиз, инро дасти моҳиронаи акай Ҳоҷи Абдулло мегӯянд. Акай Ҳоҷибо, ба шумо як ҷаҳон ташаккур барои ин қадар меҳнатҳоятон, ки ин қадар шумо меваҳои беҳтаринро тарбият карда истодаед. Ина бинед, ҳоли ин пазад, ман ба шумо нишон метиҳам, аз хонаи худам нишон метиҳам ба шумо. Ҳоли дар оянда боз инҷода ҳаст. Инаш бо ҳузур шудагӣ ку. Ришта қати бастем ки Ришта қати бастед ки накана. Замин нараса, рӯи хотире ки. Ана, ака, ягон ягон чи мефурӯшӣ, агар харидор як пурсан, ягон? Кире, мисол, мо на ангура, мисол, ҳама чи истеъмол тайёр мекунем, не ки ҳамин касе ки айдармон будроя, мо мегӯем ки ҳамина пешниҳод мекунем. Не, ниҳолаша мегӯям. Ниҳол не, надорем, мисол. Бо ниҳолаша натиҳем, пешниҳод накунем ки баъд. Хадра биём, гирам, баран, метем, ту барои пайванд. Ин лимон, инаш бисёр бастагӣ, ин лимон дар ҳақиқат бисёр баст аст инаш. Ҳоли ман лимонҳоро дар оянда ба шумо нишон метиҳам аз дигар минтақаҳо. Ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи Худо бошед. Мана ина бинед, чӣ қадар бисёр бастагӣ. Ина вай бардоред, вай дута бардоред, вай бинед. Дута, чорта, шашта, ҳашта, чорта унҷода. Чорта да иҷа. Ҳамдиёрони азиз, мана ин грейпфрут аст. Ака Абдулло, да як ҷаҳон ташаккур мегӯем. Ҳоле мерем, дар бораи ангурҳояш навор мегирем. Дар паноҳи Худо бошед. Нисбати акай Абдулло чӣ гапи гуфтанӣ дошта бошед, гапҳои суханҳои хубатонро нависед.